ассалому алайкум, ҳамватанони гиромӣ. Ин буличкаи боварениро ҳамватан яъне подписчики беҳтарини мо фиристод то ба охир роликро тамошо кунед. барои тайёр кардани буличкаи бо мураббо барои мо чӣ лозим аст? барои ин камтар шакар, орд, об, каме шир, як дона зардии тухм ва мураббо лозим аст. дӯстони азиз, ин тарзи буличка хеле бамаза мебошад ва шумо то ба охир ролики мора тамошо кунед. барои ин аввал чӣ кор мекунем? Аз дрож шапкача мекунем. худотон медонед занако. аввал оба мерезем. дар об мо дрожа меандозем. барои он пеш аз он ки мо хамир кунем, мо яъне ки ба тарзи дигар дрожа қоқакӣ неву об катӣ. акнун каме шакар меандозем ки дрожмон ба вай шавад тезтарак вай шавад, барои омода кардани хамири мо омода шавад. дӯстои азиз, камакак орд меандозем, чиқа мекобем ва местем. акнун меистад. дӯстои азиз, камтар вақте ки шапкача шуд, мо хамир мекунем. ҳамватан, мо аз шумо хеле миннатдорем ки шумо чунин таомҳои болаззат, кулчаҳои дегиро ба мо пешкаш кардед. агар имкон бошад, ин дафъа самбусаи дегиро пешкаш кунед. акнун ширро медозем. вақте ки дрожи мо аллакай тайёр шуд, баъд аз шир мо тухмро меандозем. дӯстои азиз, як дона тухм кофӣ аст. шумо мебинед ки чӣ қадар буличка мепазед, яъне вобаста ба одамони хонаатон. агар бисёр бошад, тухмро бисёртар меандозед. ҳамватан, инро барои расшоти 3 нафар 4 нафар яъне хонаводааш гирифта ба мо фиристодааст ҳангоми тайёр кардан барои ифтор. дӯстони азиз, метавонед ки каме сода ё ки каме ванилинам андозе, вобаста ба таби худатон. акнун орд меандозем барои тайёр кардани буличка. ва ордро барои хамири буличкаро мо мешӯрем, яъне зувола мекунем. нигоҳ кунед. кадбонҳои азиз, хамирро хуб мушт мезанем. дӯстои азиз, хамирмон бояд сустарак биёяд, яъне ки хамири буличка каме суст меояд. ҳамватан ба мо нишон дода истодааст. бисёр ҳамватан ҳангоми хамиркунӣ аҳамият медиҳад. ман ина ҳис кардам. акнун 30 дақиқа мегузорем. баъзеҳо да буличка маска медозанд. ҳамватан маска надох, лекин бамаза мешавад. шир дох. нигоҳ кунед. 30 дақиқа, 1 соат ҳар хел меиста. аз ҳамватан 30 дақиқа ҳар хел вай мешавад. бояд ки хамир дам гирад. хамирро мегузорем як тараф. дӯстои азиз, ва камтар равған мекунем ва болоша маҳкам карда дар ҷои гармӣ мемонем. акнун хамири мо омода шуд. нигоҳ кунед, хамир каме суста, хамир хуб дам хӯрдагия. акы хамира бо 1-15 дақиқа бимоне хубтара, яъне ки вай мекунем, кулчача када мемонем. ана ба ин тарз ҳамватан омода карда. акнун ҳамватан барои мо чӣ тавр буридани онро нишон медиҳад, чун телефон бо даст гирифта шудааст. барои ми ҳаматарафа нишон дода нашудааст, вале дидан мумкин аст ки ҳамватан барои ин дигар намуди буридани буличка мебошад. мо ҳам якум бор дидем. рости гап, ман дигар хел буличка мекунам. анахе аввал мебирен. нигоҳ кунед, ба ин тараф мегардонед, ранги чебурекш мекунед. нигоҳ кунед, бисёр аҷоиб. акнун чӣ кор мекунем? нигоҳ кунед. акнун мо бояд мураббое ки омода кардем, фарқ надорад ҷем мураббо, анам хел мешакеша, и хел нақстара. и шакла марамоли мепазм ҳатман ҳамватан. иншоалло ранги шумо буличка мекунам. барои ман дигахе мекардам, дигахе мепечондам. ҳамаи кадбонҳо як сиру асрор, як чихегум нозукиҳои кори худшон надорад. анахе мепечонем. шаклша диден чӣ қадар хушрӯ мешавад. вақте ки ӯ тарафша шумо надрез кардед, нигоҳ кунед.
ана акнун анайхе мекунем даронашда мураббо ҳар кас ҳарчи медозад, баъзеҳо субушонка медозанд, баъзеҳо творог медозанд, вале имрӯз ҳамватан бо мо таъбидили ман мураббо кати кадай. Бо мураббо марам дӯст медорам, кӯдакоам с удовольствием бо мураббо буличкара мехӯранд. Дӯстои азиз, нигоҳ кунед дар рӯи листи духовка аллакай чин дошт, нигоҳ кунед. Шумо метавонед анайхе гил кати монае хел бамаззатар метава ҳам бо иштиҳо. нигоҳ кунед, анами тарзи булишка ранги тордорӣ, леки даҳанша мепӯше ҳозирашда ки бо дамхӯра бо бештарак бамаззатар шавад. яъне тез ва рӯш дам нахӯрда дар чӣ намонен дар духовка, не зиёдтиёша хеле гилак кадай. нигоҳ кунед. И тарзи буличкара печондаша рости гап ман якум бор дидам, барои ман омад анай хеле мепечонам, у хеле ки ранги торд каде, охе ман намепечонам, анай ҳоли ёд мегирем. шумо ҳам кадбонои азиз, агар ягон нозикиҳои кадбоно гира донед, ба мо фиристонед. акнун бо зардии тухм камакак ширам метавонед аз зардии тухтон андоза вобаста ба хоҳиши хутон метавонед чӣ хеле ки хутон мехоҳед. баъзеҳо мак чорни вай медозанд, сиёҳ ҳаст ку мак меандозанд, кунҷид мекунанд ва я боличкашона, лекин ҳамватан зарди тухма мешака ва вай мекунад камакак маскара ё ки ягон мебинада ягон печеньми вобаста ба ҳамон хоҳиши хутон. шумо метавонед ки шакару какаоро якҷоӣ кунед, сахарни пудрара қатъи маска якҷоӣ кунед. ина ҳамватанам ба фикри маскара майда када тёрка гузаронда инаҳа нишон додеста. нигоҳ кунед, болоша барои ороиш бисёр бамазза мешавад. шумо мувофиқи хоҳиштон метавонед мак ё ки ягон чизи дигара бимонед, ё ки какао. анаи хел бо бисёр хушрӯтар мешуда ин тарз нишон додани ҳамватан. бале, дастон дарда набина хоҳари азиз. акн нигоҳ мекунем дӯстои азиз ва дар духовка мегузоре. ҳарорати духовка набояд баланди бад боша, набояд паст боша, яъне мӯътадил. нигоҳ кунед, дар духовка мемонем буличкаро, буличкаи бо мураббора. имрӯз буличкаи бо мураббо буда ифторда, пас аз он ки саҳар саҳархӯракда ин нағза бегоҳӣ мисолхое мехӯред, нахоҳӣ саҳархӯракда бисёр бамаззаҳай. мо ҳозир менависем ки буличка барои саҳархӯрак. нигоҳ кунед, ин хеле нақстара, барое ки ифторда хӯрок мехӯрем. ана дӯстои азиз, буличкаи мураббокатӣ бо тайёр шуд. бори дигар ташаккур мегӯем ба ҳамватан. ба шумо ҳам ташаккур ки моро то ба охира тамошо кардед, лайк мудед, рекламаи ютуба диден. худованд нигаҳбони мо шумо бошад. шумо подписчико ҳастед ки мо ҳастем. ҳамватан бори дигар сипосгузорем. саломат бошед. худованд нигаҳбонтон.